ассалому алайкум нанагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи ахборро манзури шумо мегардонем. озодӣ ва истиқлолият барои ҳар як шаҳрванд дастоварди бузург ва муқаддаси миллӣ аст, зеро маҳз оромӣ ва осоиштагӣ дар мамлакат боис бар он гардид ки мардуми тоҷик ба дастовардҳои назаррас ноил шаванд. Бо иштироки коршиносони кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар ноҳияи Варзоб барои баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон дар мавзӯи ҷаҳонишавӣ ва паёмадҳои хатарбори он ҷамъомад баргузор гардид. гузориши Бобокалон Аминзода дар ин хусус. мафҳуми худшиносӣ дар он ифода мегардад ки ҳар фарди бедордили ҷомеаи имрӯза бояд аз таъриху фарҳанг бархурдор бошад, ба забон ва дигар муқаддасоти миллӣ арҷ гузорад. огоҳӣ аз таърихи ниёгон, ҳифзи фарҳангу адаби миллӣ ва пайдо намудани маърифати ҳамаҷониба дар бораи расму оини гузаштагон метавонад раҳнамо дар замони ҷаҳонишавӣ ба сӯи пирӯзиҳо гардад. бо иштироки коршиносон, намояндагони кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон бо сокинони ноҳияи Варзоб ҷамъомад баргузор гардид. дар вохӯри имрӯза иштирокчиён зикр доштанд ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибистиқлол ва ҳуқуқбунёд давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо мақсади таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ ва рушди иқтисоди миллӣ талош ба харҷ дода барои таъмини зиндагии шоистаи ҳар як шаҳрванди кишвар барнома ва стратегияи мушаххасро амалӣ менамояд. дар ин машварат масъулини кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон зикр доштанд ки дар ҷаҳони имрӯз манфиатхоҳон бо истифода аз эътиқоди мардум амалҳои нопоки худро амалӣ месозанд. ин аст ки мо бояд ҳушёрии сиёсӣ ва мазҳабиро аз даст надода талош намоем то дар зери як парчам даст ба дасти ҳам ниҳода дар ободии ватани соҳибистиқлол сам гузорем. ҳар як шахсоне ки дар ин ҷамъомади имрӯза баромад намуданд дар бораи бисёр ҳам масъалаҳои ҷолиб, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳама гуна ҳаракату ҳизбҳои хусусияти ифротӣ дошта, тарбияи дурусти насли наврас ва бештар дар бораи ҷавонон ва саҳми онҳо дар гулгулшукуфоии кишвари азизи мо Тоҷикистон бисёр баромадҳои пурмуҳтаво шуданд ва ман ба ҳар як шахси ватандӯсти тоҷик, махсусан ба ҷавонони имрӯзаи даврони истиқлолият муроҷиат карда мегӯям ки мо шумо бояд шукронаи тинҷиву оромӣ кунем, шукронаи ана ҳамин осмони софу беғубор кунем, шукронаи талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муаззами миллати Тоҷикистон кунем ки дар чунин як давлати орому осоишта зиндагӣ мекунем. гуфта шуд ки натиҷаи таваҷҷӯҳи пайвастии роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ва истиқлоли давлатӣ барои ҳар як сокини мамлакат шароити зиндагии шоистаро фароҳам овард ва ҳисси хештаншиносии сокинонро барои дӯст доштани ватан дучанд намуд. аз ин ро зарур аст барои рушди минбаъдаи кишвар дар тамоми соҳаҳо аз ҷумла мустаҳкам намудани пояҳои давлатдорӣ, ҳифзи истиқлолият, ҳимояи манфиатҳои миллӣ, таъмини амният ва сулҳу суботи ҷомеа, инчунин ободониву пешрафти кишвар ҳар як сокини мамлакат бояд ҳиссагузор бошад. Бобокалон Аминзода, Хуршеди Азиз, мақсади мақсад, ахбор. соҳаи нақлиёт яке аз соҳаҳои муҳим ба ҳисоб рафта дар рушди устувории иқтисодиёти мамлакат мавқеъи назаррас дорад. бо мақсади ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ намудани роҳҳои ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сохтмони роҳи автомобилгарди Шкеф Қалъаи Хум бо вусъат идома дорад. гузориши хабарнигорони мо аз ноҳияи Дарвоз. дар доираи омодагӣ ба сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон корҳои ободонӣ, созандагӣ бо маром дар ҷараён буда, чандин иншооти муҳиму хоҷагидорӣ мавриди истифода қарор гирифта, бунёди дигари биноҳои таъйиноти гуногун идома ёфта истоданд. яке аз чунин иншоот сохтмони роҳи автомобилгарди Шкеф Қалъаи Хум дар ноҳияи Дарвоз мебошад. фармоишгари лоиҳа Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаи давлатии таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ сохтмони роҳи автомобилгарди Шкеф Қалъаи Хум буда, сохтмон ин иншоот бо сурати баланд ҷараён дорад. дар сохтмони роҳи мазкур аз тарафи паймонкор 336 нафар мутахассисон ва коргарони муҳандисиву техникӣ, аз он ҷумла коргарони мутахассисони маҳаллӣ 346 нафар ва коргарони мутахассисони чинӣ 20 нафар бо техникаи дар ихтиёр дошта ба кор фаро гирифта шуда, корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. номи ман Ҷен Лид аст. ман дар ин сохтмониро ҳамчун муҳандис кору фаъолият менамоям. корҳои сохтмонӣ аз моҳи июни соли 2019 шурӯъ гардида, мо ният дорем ки корҳои сохтмониро бо сифати баланд ба истифода хоҳем дод. дар ин корҳои сохтмонӣ мо 20 нафар муҳандиси чинӣ кору фаъолият менамоем ва корҳои мо аз рӯи нақша пеш гирифта мешавад.
به حالت امروزه کارهای زمینی خاکریزی، کارهای ارماتوربافی و بتونریزی در تکیه دیوار و قبرهای آبگذر، کارهای سایل مستحکم کنی، ساختمان تاکورسی راه، منفرش خبطهای پایانی راه به انجام رسانیده شد که مبلغ عمومی 161 میلیون سومانی را تشکیل می‌دهد. اطمینان می‌رود که تا جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کارهای ساختمانی در این شد به ثبوت رسانیده شده، راه به صفت بلند مورد بهره برداری قرار داده می‌شود. موضوع دیگر در قسمت شبانه ویران کردن ترتیبات حرکت در راه‌های مرکزی پایتخت از جانب رانندگان واسطه‌های نقلیات که اکثر آنها گران‌ارزش خارجی میباشد با حرکت بی‌ممنوعیت شهروندان و دیگر واسطه‌های نقلیات خلل رسانیده باعث کوستاگردانی مدنیت شهرداری گردیده است. وابسته به پیشگیری حالت‌های مذکور ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه با استفاده از بخش‌های اپراتیوی و تفتیشاتی و بازرسی میلیسیای پایتخت در یک چند مرحله عملیات شرطی ترتیبات شبانه را راه‌اندازی نمود. توجه نمایید. در قسمت شبانه ویران کردن ترتیبات قانونگذاری در راه‌های مرکزی پایتخت از جانب رانندگان واسطه‌های نقلیات که اکثر آنها گران‌ارزش خارجی میباشند با حرکت بی‌ممنوعیت شهروندان و دیگر واسطه‌های نقلیات خلل رسانده باعث کوستاگردانیدن مدنیت شهرداری گردیده است. وابسته به پیشگیری حالت‌های مذکور ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه با استفاده از بخش‌های اپراتیوی و تفتیشاتی و بازرسی میلیسیای پایتخت در یک چند مرحله عملیات شرطی ترتیبات شبانه را راه‌اندازی نمود. ضمن برگزاری عملیات حالت‌های زیادی دغلانه ویران نمودن طلبات قاعده‌های حرکت در راه از قبیل توقف در قطار دوم و سوم راه مخصوصا نزد طربخانه و قهوه‌خانه و مرکزهای خوراک عموم برنمودن گذرگاه‌های پیاده‌گردان و رعایت نکردن طلبات علامت‌های منع کننده به نظارت گذاشتن و توقف دور و دراز در داخل و نزد ایستگاه‌ها با صدای بلند گوشخراش یک و یک باره از جای ایست حرکت دادن واسطه نقلیات و نصب دستگاه‌های خودساخت صدا بلند کننده به اجازتنامه سیاه شیشه و رقم‌های قید دولتی بیگانه اداره نمودن واسطه نقلیات که همه این از کاستگی اخلاق و مدنیت و عمل‌های ناشایسته چنین افراد درک می‌دهند آشکار و نسبت به رانندگان که اکثرشان جوانانند چاره‌های دخلداری قانونی اندیشیده شدند. مخصوصا در وقت شبانه به ترتیبی و قاعده ویرانکنی‌های دغل بعضی از رانندگان در نزد طرفخانه و نقطه‌های خوراک عموم که باعث مانعگی حرکت منتظم دیگر واسطه‌های نقلیات گردیده است باعث نگرانی بود. از جمله ضمن عملیات پروفیلاکتیکی در نزد طرفخانه و قهوه‌خانه‌های میروه، بخارا، بهار عجم، صفا، چیتر اوستا، امانجان، سیخ کباب خوجندی، مهمانخانه وحش معین گردید که میزاجان این مرکزهای خدمترسانی طلبات قاعده‌های حرکت در راه را دغلانه ویران نموده با توقف نمودن در قطارهای دوم و سوم و راه پیاده‌گرد با روابط آزاد دیگر اشتراکچانی حرکت در راه مانعگی ایجاد نمودند. از جمله رانندگان автомашинаҳои Toyota Camry рақами давлатиаш 1010 NS01 Саидов Абдурахмон, Lexus 4444 XN 01 Далиев Нуриддин, Toyota Camry 7004 KO 01 Шарифов Абубакр, Lexus 6888 SB 01 бобомуродов Аҳлиддин ва 140 далел чунин қоидавайронкуниҳо ошкору нисбат ба ронандагон маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. ҳолати нигаронкунандаи дигаре ки дар ҷараёни амалиёти мазкур муайян гардид ин дар хиёбони рӯдакӣ кӯчаҳои марказии пойтахт ҷамъшавии гурӯҳи ронандагон дар қитъаҳои паҳлӯии роҳ از تئاتر اپرا و بالت تا میدان اسماعیل سومونی مخصوصا در روبروی باغ استاد رودکی و با صدای بلند گوشخراش اداره نمودن واسطه‌های نقلیات است که این عمل نامطلوب آنها باعث کوستا گردیدن سیمای پایتخت شده است. از جمله در دایره عملیات برای نصب و استفاده برای دستگاه‌های خودساخت صدادهنده و با آواز بلند و گوشخراش در کوچه‌های مرکزی پایتخت اداره نمودن واسطه‌های نقلیات رانندگان автомашинаҳои тамғаи مرسدس بنز رقمی قید دولتیش 0099 NN01 شهروند اسماعیلов عباس صاحبکار، مرسدس بنز رقمی دولتیش 700 LL 01 واحدов мурод صاحبکار، رنج روور رقمی ترانزیتیش S1973 Y07 جمالالدین اکمالالدین، مرسدس بنز علامتی قید 7082 RS01 раҷабов иззатулло соҳибкор сохтмончӣ боздошт ва ба раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дастрас ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуда ҳолатҳои мазкур дар нуқтаҳои таъмири воситаҳои нақлиёт бартараф карда шуданд. зимни амалиёт дар умум 23 чунин ҳолат ошкор гардид. شهر با آواز بلند همه کردن خطابی خودم رو اصلاح میکنم کم تریش کنیم دیگه های نمیکنم تقریبا نمیشه. من یکشن بار دیدم که در کوچه مرکزی یکشن بچه ها ماشینشون با صدای بلند خرس کرده های میکردن هم دیدم ما هم کم تر شرق کردیم هم فکر کرده های کردیم که فرماندان میلیس
ман кардам. ҳамзамон дар рафти амалиёти тартиботи шабона якчанд ҳолати идора намудани автомашинаҳои сиёҳшишаи бе иҷозатнома аз ҷумла дар қисмати пеш ба истилои ҷавонон напавал насби таҷҳизоти махсуси садодиҳанда ва рақамҳои қайди давлатии бегуна муайяну ошкор карда шуд. чунончи ронандагони автомашинаҳои тамғаи Lexus 570 рақами давлатияш 1111 RR07 Малаев Бунёд соҳибкор бо рақамҳои давлатии бегунаи 007 VM01 Toyota Corolla аломати қайди давлатии 0019 RT01 Амриддини Алишер соҳибкор хазиначии тарафхонаи Сафо барои насби шишаҳои сиёҳ дар қисмати пеши автомашина Toyota Camry 5555 NN01 Боқиев Абдулло соҳибкор барои чароғакҳои равшанидиҳанда BMW X5 рақами қайдаш 100 CR01 Кенҷаи Фирдавс барои насби рақамҳои қайди давлатии бегуна ошкору муайян ва нисбат ба ҳар яки онҳо маводҳои лозимӣ тартиб дода шуда то бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта автомашинаҳои мазкур ба майдончаи ҷаримавии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ворид карда шуд. Сабаби боздошт намудани воситаи нақлиёти шумо як дот рӯи пушт намудед оинаи пеши воситаи нақлиётро бо плёнкаи махсуси ранги сиёҳ. воситаи нақлиёти тамғаи BMW рақами қайди давлатияш 100 ба ки тааллуқ дорад? Мошин ба номи худам. Рақам қайди давлатияш ахираш нест. Ӯро ман аяд дорам. Тамғаи Lexus мансафо ба кадом корхона тааллуқ дорад? Бунёдкор 2010. чӣ сабаб аст ки рақами бегона дар воситаи нақлиёти шумо насб шудааст? ҳамин рӯз зада мешавад ки ба хотири он БМш ба хотири ному фамилия ҳамин рӯз зада мешавад ки биромадем ва хатое кардем. Мавриди зикр аст ки дар натиҷаи баргузории 3 марҳилаи амалиёти тартиботи шабона дар умум 374 ҳолатҳои дағалона вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ дар қисмати шабона аз соати 21 то соати 23 шаб ошкор ва нисбат ба ронандагон чораҳои дахлдори қонуниву профилактикӣ андешида шуданд. мушоҳидаи чунин ҳолатҳо ҳар яки моро водор месозад ки нисбат ба амалу кирдорҳои номатлуб ва халалдоркунандаи тартиботу оромии шаҳрвандон ва фарҳангу маданияти шаҳрдорӣ бетараф намуда ҷиҳати бартараф ва ислоҳи онҳо саҳми худро гузорем. истифодаи мақсадноки замин, риояи қоидаҳои агротехникӣ ва дар амал татбиқ намудани таҷрибаи пешқадам боиси рушди соҳаи кишоварзӣ гардида ҳавасмандии хоҷагидоронро барои гирифтани чанд ҳосил аз як замин меафзояд. Дар ҳамин замина дар ҷамоати деҳоти саразми шаҳри Панҷакент бо иштироки роҳбарони хоҷагиҳо кишоварзони 14 ҷамоати деҳоти шаҳр дар мавзӯи аз як замин 2 ҳосил мегирем машварати омӯзишӣ доир карда шуд. гузориши Фарҳоди Раҳмат. дар шаҳру деҳоти Панҷакент тибқи нақша соли равон аз ҷониби хоҷагидорон дар майдони 11878 гектар замин кишти навъҳои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ гузаронида мешавад. то ба имрӯз дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷамоати Сараз ки дар водӣ ҷойгиранд кишти картошка наздики 70% иҷро карда шудааст ки нашъу намои картошка хеле хуб мебошад. картошка ки зироати асосӣ дониста мешавад дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳр тибқи нақша дар майдони 4800 гектар кишт карда мешавад. то имрӯз майдони 2168 гектар кишт гардида дар замини ҷамоатҳои доманакӯ кишти картошка идома дорад. имрӯзҳо донишҷӯёну устодони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент баҳри саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озоқоварии мамлакат дар баробари саҳмдорону кишоварзон дар заминҳои парки технологии назди донишкада дар майдони 5 гектар картошка кишт менамоянд. дар назди донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон чунин парки технологӣ фаъолият карда истодааст ки он дар ҳудуди 32 гектар ҳоло боғи интенсивӣ ташкил карда шудааст ки дар он ҷо зиёда аз 12 000 ниҳоли дарахтони себ ва ток шинонда шуданд ҳамин сол. ба хотири ба даст овардани ҳосили хуб ва самаранок истифода намудани ҳар қита замин аз ҷониби мутахассисони соҳа дар хоҷагии Тайлонови ҷамоати деҳоти Сараз семинар машварати омӯзишӣ таҳти унвони аз як замин 2 ҳосил мегирем бо иштироки роҳбарони хоҷагиҳо кишоварзони 14 ҷамоати деҳот намояндагони раёсати кишоварзӣ доир гардид. ҳангоми дуруст ташкил намудани кор, ҳангоми дуруст ташкил намудани идоракунии соҳаи кишоварзӣ мо метавонем аз як замини корими обӣ 3 ҳосил гирёнем. барои самаранок истифода кардани замин ва гирифтани чанд ҳосил дар як кишт хоҷагидорон метавонанд дар паҳлӯи картошка лӯбиёгиҳо қаламфури булғорӣ ҷувори макка ва дигар полизиҳоро кишт намоянд. барои он ки ҳамин ҳосилнокӣ мунтазам гиранд ман дар атрофи мо чоҳҳои амудие ки худашон боқӣ худашон кофтанд истифода бурда
ҳам обро ҳам барои замин ҳосили фаровон доданаш ҳам оби тухсанкорист ки вай гармтар мебошад, ҳам чоҳҳои амудӣ истифода бурда ба ҳосили баланд роёндан имконоти хеле фароҳам донад. хоҷагидорон бо тавсияи олимону мутахассисони соҳа кишти зироатҳои гуногунро ба роҳ монда ба ин васила ҳосили хуб ба даст меоранд ва дар оянда дар таъмини бозори истеъмолӣ низ саҳм мегузоранд. кишоварзон баро назаранд ки тибқи нақша барои ҳосили картошкаи барвақтӣ дар ин майдонҳо кишти сабзиро ба роҳ мемонанд. бинандагони гиромӣ, бо дигар хабару гузоришҳои рӯз ҳамкорони мо шуморо дар нашрҳои баъдӣ ошно месозанд. Бо телевизиони Тоҷикистон бимонед.